علیکم دوستانی عزیز، خوش آمدین همه کسا. امیدوارم که همتون خوب هستین، تنسیت هستین. حاضر دوستانم ما سمیشنیцени رفتیم. هوامون قدر هوای نقص نیست. مدعلکای بگاه شدگی باران گفتگی هم باید باران باره، نه که تا حال باران نزده. حاضر ما سمیشنیцени میریم. на мо смешницени омадем, барои хума киртахарӣ омадам. Ягом намуд платья зи тамошо мекунем. тарафи смешницени та детские. ягонта дидан дар кора барои бачама. Просто тамошо ба худ ма ягон платья гирифтанiyam. мо смешницени буромадем, хона рафтестем. ҳозир ман хона рафтум, барои шумо нишон метам хушрӯ чизои харидагӣ. ма як-ду курта харидам ва ман бисёртар съёмка накардам смешницения, чунки он қадар вақтам надоштем. ҳозир хона рафта ба шумо ҳатман нишон медиҳам. ана дӯстонам, аз смешницени мо омадем. ман мехоҳам ки барои шумо камтарак нишон диҳам ки чӣ харидам. ман мехоҳам чӣ харидам барои худама. надидед, мехоҳам туфлича харидам. ва касе ки нархаш дар кор бошад, ман ҳатман менависам чанд сум харидам. бинем чи ман чӣ харидам. боз ҳай бурук харидам. ман мехоҳам бурук сафед, нишон намедиҳам. мислам агар нархаш дар кор бошад менависам. баъд ман мехоҳам платья барои худам харидам. ман ҳатман ғусл карда сурат гирифта нишон медиҳам. шояд ки барои ҳар яки шумо махбул шудагӣ бошад, метавонед ки аз смешницени харидорӣ кунед. хай нархаш мисли нархи ҳама ҷояю, не ки курта ба ман махбул шуд. рости ман чанд курта пӯшидам, ба ман он қадар махбул нашудан. якеш остиниш майда буд манда, як қадуш майда буд. баъд ҳамина харидам. қатиш буруки сафед хостам ки рӯзи 10 ҳаминоя пӯшему. қати бачам шашмоҳагиша ҷашн гирем. баъд амихел пешаш тугма дораду боз римен дорад. ман ҳатман сурати инро хушрӯ карда мемонам ки шумо ҳаматон бинед ин чӣ гуна платья аст. шояд ба шумо низ писанд ояд. дӯстони азизам, ана стулчи ки морам омад. мо заказ кардагӣ будем дина. ин саҳар гирифта овардан, ба мо споридан. мо иро через интернет магазин заказ кардем. чӣ хеле гуфта будам, адрески мир наёфтем, не ки через интернет магазин ёфтем. нагуфта намонам ки дар интернет магазин ҳамихел стулчико скидка рафтестай. мо ҳозир намедонем ин чӣ гуна аст. ман дазе намедонам чӣ хел. просто сураташа дида заказ кардам. хел стулчика рангаша ҳама каса бегоҳ иншааллоҳ ки шавҳарам ай кор омадан сабират мекунем, съёмка мекунам барои шумо. чӣ хел сабират кардан дар кор, чӣ хеле аст, чӣ гуна аст, ҳамашро нишон медиҳам. сураташро мегузорам, нархашро мегузорам. агар ки ба шумо махбул шуда бошад, шумо метавонед через интернет магазин заказ кунед. мода аллакай бегоҳ шуд. борон набинем чӣ хел дамо борони сахт боридестай. бениҳоят борон сахтай. неки ҳаво бу бениҳоят хушрӯ. бӯи баҳор, бӯи тоҷикистон. бениҳоят бӯи хушрӯ омадистай вақти борон мезанад. борон надидем станам.
мусобират кардем, ба мо махкул шуд, ба Микаэла махкул шуд. Бинед давони 6 дойда инҷа. бениҳоят хушрӯ, свиташам ба мо махкул шудак. Инаш гирифта мешад тарелкаш. ин бо камтар боло, камтар поён мефурод. ҷои спинкашам ба 3 тарз мешад, барои шиштан, барои ин кӯдаки 6 моҳа ғеридан. ва мо ҳозир 3-ум ваяш дар кор ки чунки Микаил 6 моҳа аст, барои мо дар кор аст. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо хай. Ман сураташро ва нархашро ҳатман мегузорам. Хай дӯстонам.